қаҳрамони барномаи навбатиамон Нозанин Ҳиматова 10 сол дорад. Вай дилбохтаи Якарбаи Шарқӣ Ушу мебошад. Номбурда дар ин ришта ҳамагӣ 3 сол аст ки тамрин мегирад. Дар зарфи фаъолияти начандон тӯлонӣ Мавсуф тавониста бо амалу ҳаракатҳои зебо дар Федератсияи Ушӯи Ҷумҳурӣ эътибори хосаро пайдо кунад. Агар дар бобати ташкили Федератсияи Ушӯи кишвар ҳарф занем, ёдовар мешавем ки зодаи Тоҷикистони соҳиб истиқлол аст. Аниқтар аз соли 1999 ҳамчун федератсия ба фаъолият шурӯъ кард. Бояд тазаккур дод ки Ушу дар солимгардонии мардум таъсирбахш аст. Соҳаи варзиш ба шарофати истиқлолияти давлатӣ ба пешравиҳои зиёд ноил гардидааст. Маркази Ушу дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст. Ҳамзамон ба ин нави якарба дар дигар минтақаҳои кишварамон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. ман дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии 96 синфи 4 таҳсил менамоям. дар Федератсияи Ушӯи Ҷумҳурии Тоҷикистон 3 сол шудааст ки машқро тамрин менамоям. мураббии ман Сафаров Мавлон бар ман ин нозикиҳои машқро омӯзонд. ман ҳамагӣ 16 та медал дорам, 15 тааш якум ва 1 тааш дуюм. тавре маълум шуд Нозанин нозикиҳои Ушуро аз мураббии ҷавон Мавлон Сафаров меомӯзад. худи Мавлон дар Федератсияи Ушу ба ҳайси мураббӣ кору фаъолият мекунад. Мавсуф аз соли 2000 ба тамрин шурӯъ кардааст. аз соли 2008 то инҷониб масъулияти мураббигиро бар уҳда дорад. вай довари дараҷаи ҷумҳуравӣ ва дорои камарбанди сиёҳ дараҷаи дуюм аст. Номбурда дар тайёр ва омода кардани ушучиёни бо маҳорат низ муваффақ шудааст. Аниқтар аз шогирдонаш дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта аз худ таассуроти хуб боқӣ гузоштанд. яке аз кори назараси мураббигиаш дар он зоҳир мегардад ки ба маҳфили Ушу духтаронро ҷалб кардааст. дастпарварони муваффақаш Элеонора ва Нозанин мебошанд. дар намуди Ушу санда ва духтарҳо камтар будам ва бори аввал ман аввалин духтаре ки дар намуди Ушу санда Файзова Элеонора буд. Файзова Элеонора мо дар тайёрӣ бо мусобиқаҳо бо тамоми мусобиқаҳои шаҳри ҷумҳуриявӣ омода намудем ва Ҳиматова Нозанинам дида ба Файзова Элеонора яъне ки дида он Файзова Элеонораро ба машқу тамрин бисёр кӯшиш мекард ки нозикиҳои намуди варзиши Ушу сандаро омӯзад ва дар мусобиқаҳо баромад кунад. ман хеле хурд будам, дар бораи Ушу ягон маълумот надоштам. бибиям бар ман маслиҳат дод ва ман омадам машқро сар кардам. ман омадам машқ кардам. дар он ҷо бисёр духтар набуд. як Файз ва Элеонора буд, дигаронаш писар буданд. аслан ба Ушу варзишгарон аз хурдсолӣ аъзо мешаванд. яъне ба гуфти мутахассисон ин сину сол барои дар сатҳи лозима ва зарурӣ аз худ кардани сабку усулҳои якарбаи шарқӣ хело мувофиқ аст. илова бар ин қабл аз қоидаи Ушуро омӯхтан бояд шахс аз акробатикаи варзишӣ низ ба қадри имкон воқиф бошад, чунки иҷрои сабку усулҳои Ушу аз акробатика манша мегирад. албатта дар ибтидо ба Нозанин душвор афтод. дар аввал ба ман хеле мушкил буд. Ушу ба ман писанд омад. ман мехостам ки бисёр машқ кунам. мо дар Ушу санда дасту покор мекунем, усулҳои гӯштинро иҷро мекунем. Ҳиматова Нозанин духтари хеле оромтабиат аст. ӯ аз машғулиятҳо ҳеҷ вақт ақиб намонда аст. Нозанин вақте ки мураббӣ ягон супоришро мефаҳмонад, ӯ дарҳол ба худаш мегираду супоришҳоро дарҳол иҷро мекунад. новбаста ба машқу тамринҳои душвори Ушу Нозанин то бовард. ба ҳар як имову ишораи мураббӣ бо диққат гӯш меандохт. ин буд ки дар зарфи начандон тӯлонӣ ба яке аз варзишгарони фаъол табдил ёфт. албатта дар ин самт заҳмати мураббиаш аввалин дараҷа аст. чуноне мегӯянд мураббӣ бояд муносибати самарабахш, боварикунандаро бо варзишгар ташаккул дода тавонад. дорои малакаи шарҳи эътимоднокӣ, маводи таълимӣ бошад. намоиши роҳҳои техникӣ, тактикиро ташкил карда ҷараёни таълим ва машқкуниро назорат ва таҳлил карда тавонад.
тавре ки ба мушоҳида расид қисми зиёди машқварзонро кӯдакону наврасон ташкил медиҳанд. албатта барои ворид кардани онон ба ҷаҳони варзиш аз мураббӣ пеш аз ҳама меҳнати зиёд ва таҳаммулгароиро тақозо медорад. варзишгаре ки ба толори варзишӣ меояд дар ҳол вақте ки ҳавас дошта бошад ва аз паси ҳамин варзиш шавад ва варзишро дӯст дорад, дар оянда муваффақ мешавад. дар оянда ман вақте ки ҳиммат ва нозанинро медидам ҳаракатро иҷро мекард, ман мегуфтам ки дар оянда ҳамин духтарак метавонад ки ба қуллаҳои баланд расад. нозанин духтари хеле доно ва фаҳмо аст. ӯ тӯли 3 сол мешавад ки дар ин намуди варзиш машқу тамрин мекунад. ӯ тамоми нозукиҳои ушу санда, ушу тавлуро мефаҳмад ва ман мехоҳам ки дар оянда мисли ӯ тамоми нозукиҳои ушу санда, ушу тавлуро омӯзам. ба назар мерасад ки аъзои маҳфили ушу хоси писарон аст, вале бо ташаббуси масъулини федератсияи мазкур мусобиқаҳо байни бонувон низ гузаронида шуд ва маълум гардид ки духтарон ҳам барои фатҳ кардани музаффариятҳо чӣ дар мусобиқаҳои дохил ва чӣ берун аз марзи ватан қодиранд. далели ин гуфтаҳо метавонад чемпионати ҷаҳон бошад ки ба варзишгарони мо имкони ба даст овардани медал пеш омадааст. қаҳрамони барномаамон аз ин муваффақиятҳо воқиф аст. дар якум мусобиқа ман тарс доштам ва мураббии ман бар мо бисёр ёд медод, моро дастгирӣ мекард ва вақте ки ман ба майдон баромадам тарсам гум шуд. ҳаракатҳои хуби варзиширо иҷро кард ва сазовори ҷои аввал гашт. мо хеле хурсанд шудем ва падарашам ва бибиашам хурсанд шуданд ки духтарак тӯли 3 моҳ шудааст ки машқу тамрин мекунанд ва аллакоя натиҷаҳои хубро ба даст овардааст. мо омода кардем бо қатъи ҳиммат ва нозанин машқу тамринро хеле зиёд кардем. ҳиммат ва нозанин тӯли 1.5 сол дар риштаи намуди ушу санда баромад мекард. мусаллам аст ки гузарондани ҳамоишҳои таълимиву тамринӣ берун аз марзи ватан ба таҷрибаи ғанӣ пайдо кардани варзишгарон мусоидат мекунад. федератсияи мазкур дар гузарондани курсҳои бозомӯзӣ бо даъвати мутахассисон аз хориҷи кишвар, алалхусус аз ҷумҳурии мардумии Чин саҳми назаррас дорад. сафарбарони федератсияи ушӯи ҷумҳурии тоҷикистон ҳар сол ба дигар давлатҳо, яъне ки давлати мардумии Чин, яъне ки сафарбар карда мешаванд. мураббиёни ҷавон, яъне ки онҳо рафта дар он ҷо рақобат мекунанд ва нозикиҳои намуди ушу тавлуро он ҷо меомӯзанд. айни замон дар тоҷикистон ду намуди ушу таолу ва ушу санда амал мекунад. тавре ки аён гашт, мавлон Сафаров ба наврасон нозикиҳои ушу санда ва ушу таолуро меомӯзонад. истифода бари тарзу усулҳои варзиш дар ушу санда маҳдуд нест. ба ин намуди ушу ки ҳамзамон муворибаи тан ба тани хитоӣ ҳам мегӯянд, дар ҷумҳуриямон мусобиқаҳои гуногун ташкил карда мешавад. иҷрои тарзу усулҳои ушу дар қиёс бо дигар якарбаҳои шарқӣ тафовут дорад. аниқтараш нозукона иҷро мегардад. ба ин тарз наврасон ба ин маҳфил аз рӯи ҳавас аъзо нашудаанд. вақте ки ман мебинам ки ҳикмат ва нозанин машқ тамрин мекунад, ман рӯбаланд мешавам ва кӯшиш карда истодам ки ба мисли вай варзишгари хуб шавам. тӯли 1.5 сол ман дар ушу санда баромад мекардам. чунки духтаро кам буданд, бо писаро рақобат мекардем ва ман онҳоро мағлуб менамудам. мусаллам аст ки ислоҳи иштибоҳ дар мунтазам гузарондани ҷамомади муштараки таълимиву тамринӣ рафъ меёбад ва нозанин камбудиҳои ислоҳшавандаи худро ба хубӣ медонист. аз ин рӯ диққаташ танҳо ба пайваста гузарондани машқҳо равона гардид. пас аз омӯхтани усулҳои зарбазанӣ бо дасту пой ба омӯзиши гӯштӣ шурӯъ кард. аз ин гуфтаҳо бармеояд ки ин наврасон имкон доранд то қувваи хешро дар айкидои муҳорибавӣ, кудо, каяк ва карате ҳам бисанҷанд. дар мусобиқаҳои каяк ва кудо ва айкидои муҳорибавӣ ҳунари худро санҷад.
ҳунари варзиши худро ки чӣ гуна ин кас дар он ҷо рақобат мекунад бо дигар варзишгарон ва Ҳиматова Нозанин дар ин мусобиқаҳое ки иштирок кард аз ҳаракатҳои хуби варзишӣ буромад. ҳангоме ки мо ба талон меоем вақтамонро беҳуда намегузаронем. мақсад дорем ки варзишгари номӣ шавем. пас аз муваффақ шудан дар нави ушу санда акнун Нозанин ба омӯзиши ушу таолу пардохт. ин амал бо чӯб, шамшер ва дигар лавозимоти варзишӣ иҷро карда мешавад. яъне ин намуди намоишӣ аст ки дар мусобиқаҳо доварон ба ҳаракати варзишгар баҳо медиҳанд ва дар муқоиса ба дигари яккарбаҳои шарқӣ нозукона амалӣ меёбад. нисбат ба ушу санда ушу таолу мушкилтар аст. ман аввалин медали ушу таолуро гирифтам ва хеле хурсанд шудам, чунки дар ушу таолу бениҳоят духтарҳо зиёдтар ҳастанд. баъзан вақт мешавад ки ӯ амалро хато иҷро мекунад ва ман ба ӯ кӯмак мерасонам. Бояд мо варзишгарон ба ҳамдигар кӯмак расонем. пас аз оне ки федератсия мактабҳояшро дар минтақаҳои гуногуни кишварамон таъсис дод, тадриҷан сафи духтарон ҳам зиёд шуд. албатта дар тамрингоҳ ҳамеша будану нозикиҳои варзишро омӯхтан барои соҳибтаҷриба гаштани варзишгар кифоягӣ намекунад. аниқтараш ин мусобиқа аст ки то кадом андоза тайёр будани варзишгарро муайян месозад. бинобар ин масъулини федератсия ба хулосае омаданд то сабқатро ҳарчи бештар баргузор намоянд ва қаҳрамони барномаамон имкони дар мусобиқаи навбатии федератсия ширкат варзиданро пайдо кард. гуфта намонад ки дар дастпарвари Федератсияи ушӯи ҷумҳурии Тоҷикистон риштаи намуди таолу ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ безрун аз кишвар иштирок кардааст Машваҳ Раҳмонова, ба он дар Федератсияи дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон бо Ҳиматова Нозанин ва Файзова Элеонора ва машқу тамринҳоро зиёд кардем ва дар тамоми нозикиҳои ин намуди варзишро ва яке Машваҳ Раҳмонова бо он кас кор кардем бо ушу таолу, барои чуноне ки ушу таолу ҳаракатҳое ҳаст ки нозукона иҷро карда мешавад. барои ҳар як ҳаракати варзишгар баҳо дода мешавад. аз ҳамин сабаб бо Машваҳ Раҳмонова яъне ки кор кардем, машқу тамринҳоро зиёд намудем. ман ҷои аввал гаштам ва шавқам бисёртар шуд. бар худам фикр кардам ки бисёртар машқ кунам ва сазовори ҷойҳои намоён гардам. дар мусобиқаи навбатии ӯ дар қиёс ба сабқати нахустин хубтару беҳтар ҳунарнамоӣ кард. асос он аст ки ҳам дар ушу санда ва ҳам ушу таолу баҳои баланд гирифт. акнун мураббӣ Мавлон Сафаров ба Нозанин омӯзиши ҳарду нави ушуро қавитар сохт, чаро ки мусобиқаҳои байналмилаливу минтақавӣ ва ҷаҳонӣ аз рӯи ушу таолу ва ҳам санда ташкил мегардад. ҳамсинфонам намедонистанд ки ман машқ мекунам. онҳо медалҳои маро дида ба ҳайрат афтоданд. муаллимам дар назди онҳо маро табрик намуданд. вақте ки аз толори мо ягон кас соҳиби медал мешавад, мо ифтихор мебарем, аммо хасисӣ намекунем, чунки ӯ аз толори мо аст ва мо фахр мекунем. дар айни замон санъати ушу дар аврупо хело тараққӣ кард. аз ин рӯ дар ҷаҳон ташкил ва гузарондани сабқатҳои гуногун ба миён омада иштироки ушучёни тоҷик ҳам зиёд гашт. масалан ушучёни мо қувваашонро борҳо дар сабқати байналмилалии ҷумҳуриҳои Қирғизистон, Русия, Узбекистон ва Хитой санҷида натиҷаи дилхоҳ нишон доданд. ҳар як варзишгар бекамутӣ намешавад. дар оянда мо бо Ҳиматова Нозанин кор карда истодем ки ин нозукиҳоро бартараф кунем ва ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва муваффақ шудааст ва чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон шудааст ва мехоҳем ки берун аз кишвар ҳунари худро нишон диҳад. чӣ гуна дар он ҷо яъне ки варзишгарони бисёр бо таҷриба ва дар тамоми мусобиқаҳои байналмилалӣ ва онҳо иштирок карданд ва ин Нозанинро ҳунари худро дар он ҷо санҷидан мехоҳем ва саҳиқал додан мехоҳем.
ба ҷуз шаҳри душанбе фаъолияти ушу дар шаҳри хуҷанд ҳам назаррас мебошад. ҳамин аст ки ҳамасола дар ин минтақа мусобиқаҳо доир мегардад. нозанин ба шаҳри бостонии хуҷандӣ сафар кардааст, аммо ӯ хеле хуб дарк намуда буд ки мусобиқаи ҷумҳуравӣ аз сабқати ширкат варзидааш то кадом ҳад тафовут дорад, вале ин барои фатҳ кардани қувваи мурод монеаеро эҷод накард. ман дар шаҳри хуҷанд ду рақибамро мағлуб кардам ва сазовар ҷои аввал гаштам. ҳарди онҳо аз шаҳри хуҷанд буданд. рақибони ман таҷрибадор буданд. онҳо дар хеле мусобиқаҳо иштирок карданд. ман аз худам боварӣ надоштам ки дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ сазовар ҷои аввал мегардам. онҳо аз намуди ушу тавлу бисёр бохабаранд ва дар мусобиқаҳои чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карданд ва шарафи ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоштанд. ва ҳиматова нозанин чуноне ки гуфтам ба маврид аст ки дар пештар дар ушу санда баромад мекард, баъд сар кард ба ушу тавлу. ушу тавлу камакад нозикӣ дорад, нозикиҳои варзишӣ дорад. дар он ҷо ҷавондухтаракон зиёданд дар намуди ушу тавлу. ҳиматова нозанин дар он ҷо нишон дод ва ҳаракатҳои хубро иҷро кард ва 3 медали дар намуди ушу тавлу 3 медали тиллоро ба даст овард. дар воқеъ варзишгар дар нахустин сабқати сатҳи ҷумҳуравӣ дошта ба эҳсосот дода мешавад, аммо ҳунарнамоии аввалини нозанин аз ҷониби масъулин хуб баҳогузорӣ карда шуд. ба гуфти эшон камбудиҳое ки аз ҷониби ӯ сар зад ислоҳшавандаанд. вобаста ба ин чунин сабқат ба варзишгар имкон медиҳад то аз ҳарифон чизҳои лозима ва заруриро омӯзад. лозим ба ёдоваред ки соли 2016 дар қасри тенниси пойтахтамон фестивали байналмилалӣ бо иштироки варзишгарон аз давлатҳои Хитой, Русия, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Тоҷикистон доир гардид ва ин ҷашнвораи варзишӣ ба муносибати 25-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шуд. мақсади баргузории чорабинии мазкур такмил додани малакаву маҳорати ушучёни тоҷик ва аз устодони бо маҳорати хитоӣ чизеро омӯхтан буд. дар чорабинӣ санъати якарбаи шарқӣ ба истиснои ушу варзишгарон ҳунару истеъдоди хешро дар риштаи айкидо ҷеҳаткунон низ манзур карданд. дар фестивали байналмилалии роҳи абрешӣ дастпарварони мураббии Мавлон Сафаров иштирок карданд. 5 сол мешавад ки дар ин намуди варзиш машқу тамрин менамоям. ба ман нозикиҳои ин намуди варзишро устоди азизам Мавлон Сафаров омӯзонд. ман дар мусобиқа дар соли 2019 ман дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ва Осиёи марказӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гаштам. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ман сазовори ҷои якуму дуюм гаштам. баъди 2 рӯз бо мусобиқаи Осиёи марказӣ шуда гузашт ки ман дар он ҷо 2 медали аввал ва 1 медали дуюмро ба даст овардам. тӯли 2 сол мешавад ки дар ин намуди ушу машқу тамрин менамоям ва ба ман устоди азизам Сафаров Мавлон ин намуди ин нозикиҳои варзишро ба ман омӯзонд. ман дар чандин мусобиқаҳои шаҳрӣ ҷумҳуриявӣ сазовор ҷойҳои намоён гаштам. аслан имрӯзо сохторҳои гуногуни давлат ба кадрҳои баландихтисосу соҳибтаҷриба ниёз дорад. аз ин лиҳоз тайёр кардани мутахассисони соҳа, таъминот бо иншооти варзишӣ ва омода намудани варзишгарони сатҳи байналмилалӣ дошта аз вазифаи асосии муассисаву идораҳои дахлдор аст. маҷмӯаи варзишии Тоҷварз низ баъди мулоқоти сарвари давлат бо варзишгарон сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор ёфтааст. дар маҷмӯа маҳфили ушу ҳам роҳандозӣ гардид. шароитҳо барои гузарондани ҳамоишҳои таълимию тамринӣ дар маҷмӯаи мазкур мусоид аст. ман аз дарсҳо ақиб намемонам. дарсҳои мактабиро дар вақташ иҷро менамоям. дар мактаб бисёртар бар ман забони модарӣ ва забони русӣ маъқул аст. ҳангоме ки мо ба талон меоем вақтамонро беҳуда намегузаронем. мақсад дорем ки варзишгари номӣ шавем.
дар шаҳри душанбе фестивали варзишӣ бо иштироки ихлосмандони навҳои якарбаи шарқӣ аз қабили ушу, айкидо ва ҷеткундо баргузор шуд. Инчунин ба ҷашнвора як даста оид ба акробатика низ даъват гардид. Фестивал дар маҷмаи варзишии Тоҷварз сурат гирифт. Дар ҷашнвораи варзишӣ тарбиятгирандагони мураббии ҷавон ҳам барномаи махсус манзур карданд. чорабинии фарҳангии варзишие ки дар майдончаи сунъии муассисаи таълимии давлатии мактаби байналмилалӣ доир шуд, дастпарварони Федератсияи ушу бо барномаи махсус табъи ҳозиринро болида гардониданд ва нозанин ҳам ба ҳайат шомил буд. Албатта ин тадбир бо мақсади ташаккул бахшидани тарзи ҳаёти солим ва оммавияти варзиш роҳандозӣ карда мешавад. гуфтанам ки тайёриё ба мусобиқаи байналмилалие ки дар давлати мардумии Чин ба наздикӣ шуда мегузарад ва мо ду варзишгар дастпарвари Федератсияи дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба он ҷо тайёрӣ хуб дида истодем ва дар он ҷо сафарбар менамоем. Бовари комил гуфта метавонем ки онҳоро натиҷаҳои хуби варзишро ба даст меовард. соли равон дар маҷмаи варзишии хадамоти алоқа мусобиқаи шаҳрӣ оид ба ушу баргузор гардид. нозанин ҳам дар сабқа ширкат варзида маҳорати хуби варзишӣ нишон дод. мавсуф дар иҷрои барномаҳои махсуси ушу ки аслан сабку усулҳои гимнастикӣ ва акробатика ба кор бурда мешавад, ҳунару истеъдоди нотакрор дорад. ба гуфти мураббӣ Мавлон Сафаров, нозанин ҳам қодир аст то дар сабқати бурунмарзӣ ки майдони нангу номус аст, аз худ таъссуроти амиқ боқӣ гузорад. соли ҷорӣ дар шаҳри бостонии хуҷанд мусобиқаи ҷумҳуравӣ ва сабқати осиёи марказӣ оид ба ушу доир гардид. нозанин ҳам ба узви мукаммали дастаи шаҳри душанбе шомил шуд. акнун ӯ барои дуюм маротиба аст ки қувваашро дар мусобиқаи сатҳи ҷумҳуравӣ дошта санҷид. ин дафъа ҳам устодашро ноумед накард. бори дуюм аст ки ман дар шаҳри хуҷанд дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ иштирок кардам ва сазовори 4 медали аввал гаштам. гуфта намонад ки дар ин мусобиқа шогирдони ман ҳам баромад карданд аз синни 5 то 8 сола. онҳо ҳамашон сазовори ҷойҳои аввал гаштанд. ман ифтихор мекунам ки шогирдони ман дар ин мусобиқа аз ҳама беҳтарин баромад карданд. чуноне ки пештар зикр кардем, нави якарбаи ушу дар шаҳри хуҷанд ҳам рушд меёбад. гуфтан ҷоиз аст ки соли равон ба Федератсияи ушӯи ҷумҳурӣ соли хотирмон хоҳад монд, зеро дар чемпионати ҷаҳонӣ ба ушучёни ватанӣ муяссар гашт то унвони қаҳрамониро ба даст оранд. медали тилло ба Мирзо Далерхон Хуршедзода мутааллиқ аст. ҳамчунин варзишгарони мо аз сабқати ҷаҳонӣ 9 ҷоизаи биринҷиро ба ватан оварданд. илова бар ин дар мусобиқаҳои шаҳри Санкт-Петербург ва Тошканд фаъолона ширкат варзиданд. мо варзишгарони Федератсияи ушу дар баробари машқ кардан таҳсили хуб мекунем ва донишро дар ҷои аввал мегузорем. ман дар бисёр мусобиқаҳо иштирок кардам ва ман мехоҳам бо кӯмаки мураббиям дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кунам. тавре ки баён кардем, аз машқу тамринҳои нозанин 3 сол сипарӣ шудааст ва ӯ 16 маротиба қувваи худро дар мусобиқа санҷида, 1 маротиба ҷои дуввум ва дар боқимондаи муғориба шаҳди пирӯзиро чашидааст. аз ин хотир масъулин дар оянда аз вай умедҳои калон доранд ва мақсади аввалин дараҷаи онон сафарбар намудани нозанин ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта мебошад. акнун дар пеш ушучёни тоҷикро як қатор мусобиқаҳои хурду калон мунтазир аст. яке аз сабқати бонуфуз ин мусобиқаи байналмилалӣ дар кишвари мардумии Чин ва сабқати анъанавии байналмилалии шаҳри Санкт-Петербург мебошад. умедворем ки имтиҳонҳои ҷиддии минбаъда ба қаҳрамони барномаамон муваффақияту пирӯзиҳои нав ба навро ба бор меорад. ман карта чемпиони Тоҷикистон ҳастам ва мехоҳам ки бисёртар машқ кунам ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намоям.